Ассалому алейкум ҳамдиёрони азизу арҷуманд, ҳамдиёрони борон аз Марс ва ба ҳамагон. Имрӯз хушхабар расид ба мо, яъне дурустараш дирӯз, ки аллакай барномаи мо, яъне системаи миллии ҷустторӣ аллакай дар бозори ҷаҳонӣ Google Play баромадааст. Ва шумо қаблан бар мо паёмак мефиристодед, ки кас кай мебарадад, ки мо амира насб намоем ва истифода барем. Имрӯз метавонем дар Google Play дохил шуда додаҳо ҷустуҷӯ кунем ва биёем ва насб кунем бевосита дар телефонҳои худ, дар ноутбуку, дар компютерҳои худ. Ва албатта ин қадамҳои баъдинаи мо аст ва имрӯз мо рӯи тарҷумон кор карда истодаем ва як браузери миллии худмона омода карда истодаем, ки бевосита, яъне бевосита дохил нашуда ба худи ҳами Google Яндекс, яъне десктоп ба истилоҳ насб намоеда ва истифода баред. Албатта шарҳи худро ҳатман банависед, чӣ гуна кор мекунад, чӣ гуна маълумотро дастрас мекунад барои худи шумо. Зеро ки рақобат кардан дар баробари Google ё ин ки Яндекс ё дигар системаҳое ки ҷусторӣ ҳастанд кори содаву осон аст ва баъдан бо қандам гуфтанам даҳон ширина мешавад. Борҳо гуфтагим, имрӯз бояд ҳама дар фикри эҳёи миллат бошем, дар эҳёи давлати худ бошем, зеро ки аллакай мо тӯли 30 сол мешавад истиқлолият дорем ва истиқлолият талабгори масъулият аст. имрӯз сарфи назар аз он ки муаллим ҳастӣ, маъмури милиса ҳастӣ, ё ки умуман як ронанда ҳастӣ, як муҳоҷир ҳастӣ, бояд сараввал масъулиятро ҳис кунӣ. варна ҳеҷ маъне надорад зиндагиито, рисолати зиндагиито ҳеҷ маъне надорад. ки бадани ту ва чӣ бадани туро фақат масъулияти ту муайян мекунад. зеро ки натиҷаи кори мо шуморо мардум мебинад. агар 10 сол дар як мансаб бошӣ, ё ки 10 сол як муаллим бошӣ ва натиҷа надошта бошад кори ту, албатта масъулияти худа нишон дода мегузарад. бинобар ҳамин ҳар яктаи шумоён метавонед инак дохил шавед ба Google Play, насб намоед, бибинед масъулият ё ки масъули кори илмии миллиро ва баъдан баҳои худтона гузоред. ва албатта ин нахустин қадам аст ва мо борҳо гуфта истодаем, ки мо пешрафт хоҳем кард ва миллати худамонро, давлати худамонро дар арсаи байналмилал хоҳем боз ҳамон нуфузе ки доштем, боз ҳамон ҳайбате ки доштем қаблан, ки миллати тоҷикро дар тамоми дунё бо шуураш, бо илмаш, бо донишаш мешиносанд. имрӯз низ ҳамин гуна мо ҳамин эҳё, ҳамин сарчашмаро эҳё хоҳем кард. боқӣ сарбаланд бошедтон ва насб намоедтон. ма ҳатман мунтазири шарҳи ҳоли шумо ҳастам ва мебинам ва пешрафт хоҳем кард. сарбаланду саломат бошед.